рақобаташ дар Гранд Слам хоҳад буд. На, дуюмин рақобати Амирҷони Насимҷон дар Гранд Сламҳо ба шумор меравад. қаблтар аз ин дар Гранд Слами Ташкент низ иштирок карда буд, вале он ҷо муваффақ нашуд. Акнун қувва ва нерӯи худро дар Гранд Слами Бокуи Озарбойҷон хоҳад санҷид. Дар баробари Пачер Ҷоаннес, варзишгари 25 солаи Австрия, як иҷрои хуби фани саропо дошт ва мо фақат дар айни мубориза ё набард пайваста ишора мекунем ки варзишгарони мо ба кор дар замин наафтанд, ё ҳамон амал ё ҳаракоти неваза наафтанд, вагарна эҳтимол дорад ки ҳолашон табоҳ шуд ё зуд таслим мешаванд, чунки дар ин бахш чандон эътимоди зиёд ба худ надоранд варзишгарони мо. ҳамон тавр ки дирӯз ҳам варзишгарони мо дар бахши ҳамин неваза ё кор дар замин мағлуб шуданд. аз ин рӯ онҳоро мебояд корро дар ҳамин бахши точи ваза ё саропо тамом кунанд. ҳамон амалҳое ки бо дасту по, пойзанӣ ва ҳамчунин қудрати бозу ба анҷом мерасонанд варзишгарони мо, ҳарифонро аз пой дар меоваранд. ба ҳамин васила агар корро тамом кунанд бисёр хуб хоҳад шуд. осотогари бори дигар усули мавриди назари Амирҷони Насимҷон буд. акнун барои варзишгари мо ба равиши ҷуҷигатаме бубинед, мавқеият даст медиҳад, аз дасти ҳариф акнун меқапад. ин ҳам ҳамон усули ҷуҷигатаме ки ба зермаҷмӯаи кансету ваза кор дар замин дохил мешавад, ё ҳамон усули дарднок. қариб буд. шояд Амирҷони Насимҷон ҳам дар бахши усулҳои дарднок тамриноти хуб дидааст, вале бубинем то куҷо амалӣ мекунад. Владимир Нитсубидзе ба хотири ҷобаҷогузории кимоно ё ҷудогӣ ишора ба Насимҷон кард. ҳамин тартиб Насимҷон ҳам ҷобаҷо гузошт кимонои худро, боз ҳам ба ҳамон равиши осотогари роҳи гурез ва наздик мешавад ба ҳариф. бубинед кор ба замин мекашад. ва ин бахши мубориза ки варзишгарони мо аз ин қисмати мубориза хотироти хубе надоранд. роҳи фирор аз ҳамин усулро бояд ҷуё шаванд варзишгарони мо. ва ин бубинед, мураббӣ мегӯяд тоқат ку, яъне сабр дошта бош, вале таслим мешавад. ин усули бисёр хатарнок аст. ҷои сабру тоқат набояд бошад, чунки дар сурати таслим нашудан эҳтимоли осеби ҷиддӣ расонидан аст. дигар чӣ ҷои шаку шубҳа ё тардид ҳаст. дӯстони азиз, таслим мешавад ба ҳамин тартиб. Амирҷони Насимҷон таслим мешавад, дасташро хеле ладуд. мураббӣ ки ба ӯ тавсия дод тоқат кун аз канори татамӣ, гумон мекунам тавсияи судбахш нахоҳад буд, чунки ҳамон қисмҳои пайвандии даст агар осеб бинанд, варзишгар то як муддати муайян аз варзиш, аз тамрин канор меравад. ва ба ҳамин тартиб хушбахтона ҳеҷ осеби ҷиддие барои Амирҷон нарасидааст. гумон мекунам чун худаш эҳсос мекард барвақттар таслим шавад, ҳамон тавр ки худаш низ эҳсос мекард, яъне таслим шуданаш барвақттар ба нафъи худи ӯ буд. ва ҳамон ақидае ки гуфтем, дӯстони азиз, борҳо татбиқ мешавад. яъне варзишгарони мо корро бояд дар саропо тамом кунанд, чун кор ба замин мекашад ё ба амалҳои хокӣ ба таъбири бузургонамон, яъне кор дар замин мекашад, дигар мадори рақобат кардан надоранд ё муборизаашон чандон судбахш намешавад. ба ҳамин тартиб